дуруд мегӯем ба шумо тамошобинони азизи телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ. имрӯз мо як гурӯҳ ҳамроҳи сайёҳон ва дар ҳамкорӣ бо ширкати сайёҳии Дургард азм намудем ки аз минтақаи ғаберуди ноҳияи Айнӣ дидан намоем. айни ҳол мо дар шоҳроҳи Душанбе Хуҷанд қарор дорем ва то ба ин ҷо омадан масофаи қариб 100 километр роҳро тай кардем ва ҳоло бошад аз ин аломат ба тарафи чап гашта роҳи мо ба масофаи 10 километри дигар идома меёбад. Минтақаи Ғаберуд яке аз минтақаҳои сайёҳӣ аст ва миёни сайёҳон бештар бо чашмаю обҳои мусаффо, дараи хеле зебоманзару табиати нотакрор ва албатта кӯли Лабиҷай хеле маъруфу машҳур мебошад. меравем. ҳамин тавр роҳи асосии сайёҳати варзишии мо аз ҳамин ҷо оғоз ёфт ва раҳораҳ бо гузаштан аз деҳаи Работ ва бо тамошои манзараҳои диданбоби атроф шаршараю дарёчаи Хурушон мо роҳ тарафи деҳаҳои Пормину шӯрпасти дараи Ғаберуди ноҳияи Айнӣ пеш гирифтем. биандагони азиз, ногуфта намонад ки миёни сайёҳон асосан ду мавзеи сайёҳӣ бо ин ном дар Тоҷикистон маъмул аст. яке Лабиҷаи дараи Қаратоғ ки он ҳам минтақаи сайёҳатбоб аст, аммо кӯл надорад, ва дигари кӯли Лабиҷаи дараи Ғаберуд ки мо ба он ҷо рафта истодаем. каме болотар баромада мо дар ин манзараи зебо ки намои хубе ба гирду атроф кушода мешавад истода аз рӯи анъана якчанд акси хотиравӣ гирифтем. аксари сайёҳоне ки моро дар ин сафар ҳамроҳӣ мекунанд аз дохили мамлакат мебошанд ва аллакай чанд вақт бо сайру сайёҳат ба гӯшаҳои гуногуни Тоҷикистон шуғли дӯстдоштаашон гардидааст ва бо кушодани хатсайри нав ва минтақаҳои зебоманзару таърихии диёр аз тарафи ширкатҳои сайёҳӣ онҳо низ рафтани худро ба он ҷо ҳатмӣ мешуморанд. ногуфта намонад ки хатсайри навбатии мо ба кӯли Лабиҷаи дараи Ғаберуд маротибаи аввал аст ки роҳандозӣ мегардад ва тавре аз ваҷоҳати ҳамроҳонамон пайхас кардем, онҳо мафтуни ин минтақа гардиданд. махсусан дар изгоҳи дуюм ки нақлиёти мо дар назди боғи сарсабзу хуррами Шафати роҳ қарор гирифт, боварии мо ба ин зиёдтар гардид. беҳуда ҳам намегӯянд ки он ҷое об ҳаст, ободӣ ҳам ҳаст ва бар замми ин тавре маълум шуд боғи мазкур ки масофаи зиёда аз 2 километр қад-қади роҳ тӯл мекашад, бо ташаббуси сокинону боғдорони деҳаҳои Пормину шӯрпаст бунёд ёфта, имрӯз ба як гӯшаи ҳақиқии афсонавӣ табдил ёфтааст. ҳарчанд мо ҳанӯз то ба макони таъиншуда яъне кӯли Лабиҷай нарасида бошем ҳам, аллакай ҳамроҳонамон ва роҳбалади хатсайр Ҷаъфар нақшаи дигарбора омадан ба ин ҷойро мекашиданд ки дафъаи дигар ҳатман ба ин ҷо на як рӯза балки ду рӯза хоҳанд омад, зеро табиату иқлими минтақаро тамоман дигаргуна дарёфтанд, бахусус дар фасли гармо ки ҳамагон макони сайру сайёҳат ва истироҳати салқинро меҷӯянд. агар дар бисёр минтақаҳои ҷумҳурӣ маросими пухтани зардолу гузашта бошад, дар ин ҷо зардолу ҳанӯз напухтааст. хулоса дарахтони сарсабз, сабзаҳои наврустаи махмалин, оби дарёчаи софу хурушон ва ин ҳама дар миёни дараи аз ду тараф бо кӯҳҳои баланд иҳота шуда завқи зебоипарастӣ ва табиатдӯстии ҳар як нафарро бедор намуда аксҳо мегирад. вазъи ҳаво барои сайёҳат хеле мусоид буд ва ҳамагӣ хеле хушҳол аз он будем ки манзараҳои зебои ин гӯшаи ҳанӯз кашфношударо то дуриҳои чашмрас тамошо хоҳем кард. ҳамин тавр пас аз каме мондан дар боғи дараи Ғаберуд боз нақлиёти мо қад-қади он роҳ паймуда ба деҳаи Пормин ва аз он ҷо ба деҳаи Шӯрпас гузашта ниҳоят ин ҷо қарор гирифт. сокинони маҳаллӣ баробари донистани он ки сайёҳ ҳастем, моро гарм истиқбол гирифта барои дар ҷои муносиб гузоштани нақлиётамон кӯмак карданд. роҳбалади хатсайр Ҷаъфар ба аҳли гурӯҳ дар бораи рафти сайёҳати варзишиамон маълумот дода ба ҳама асодастҳои сайёҳӣ ва боронӣ тақсим карданд. сипас мо ба роҳ баромадем. нуқтае ки сайёҳати мо оғоз шуд 2010 метр аз сатҳи баҳр баланд мебошад.
ва моро зарур аст ки 6 километр роҳро то ба кӯли Лабиҷай дар 2.5-3 соат тай карда ба баландии ниҳоӣ 2076 метр аз сатҳи баҳр бароем. ҳар қадар баландтар мебаромадем, аз чор тарафамон манзараҳои зебои ин дараи дурдасти кӯҳистон кушода мешуд, ҳам ба ҷониби деҳа ва ҳам ба тарафи манзараҳои кӯҳсори аз пеш то рафт бузург мешуда. дар ин ҷо дар беҳтарин манзараҳои табиати дараи Ғабируд низ раҳораҳ сайёҳон аксҳои хотиравӣ мегирифтанд. воқеан ҳам табиати дараи Ғабирудро мо хеле зебою пуртароват ва рангобаранг дарёфтем. олами набототи ин ҷо ниҳоят бой аст ва сари ҳар як қадам метавон ҷолибтарин манзараҳои табиатро мушоҳида кард. аз сабзаҳои наврустаю гулу гиёҳҳои гуногунранг то ба дарёчаҳои оби мусаффою пурҷӯшу хуруш ҷорӣ ва кӯҳҳои осмонбусу ҳанӯз барфпӯшро назора карда бехабар шефтаи ин занҷираи бо назокати олами афсонавии табиат мегардед. чун ба мавзеи Кафроз расидем, яке аз ҳамроҳонамон ки бо фарзандаш омада буд ва сабабе ки роҳ барои кӯдакон каме душвор мешуд, аз идомаи роҳ даст кашида ин ҷо дар назди кулбаҳои сангини сохтаи сокинони таҳҷоӣ монда бозгашти моро интизор шуданд. тавре маълум шуд, аксари сокинони деҳаҳои поёнӣ ба чорводорӣ машғул ҳастанд ва дар фасли тирамоҳ барои чарои чорво ба ин ҷо омада то 20 шабонарӯз зиндагӣ мекарданд. пас аз гузаштан аз мавзеи Кафроз ба ҳамвории мавзеи каҷобаҳои поён расидем. ин ҷо мо ду гурӯҳ шудем. як гурӯҳ пеш бо шавқи ҳарчи зудтар расидан ба кӯли Лабиҷай ва гурӯҳи дигар аз пас ҳамроҳи роҳбалад ҳаракат кардем. барои бехатарӣ ва огоҳ шудан аз аҳволи якдигар ба ҳар ду гурӯҳ роҳбалад ратсия доданд. каме баъдтар мо шоҳиди ин дарёи пурҷӯшу хуруш гардидем ки аз боло ба поён бо ҷараёни тез ҷорӣ мешуд. ин ҷо манзараҳо тамоман дигаргуна ба назар ҷилва менамуд. махсусан ба мо ва дигар ҳамроҳонамон ин нав гулҳои зангулашакл ҷолиб буд. хатсайри мо дар лаби дарё каме қарор гирифта, ҳамроҳонамон боз дар пасманзари он якчанд аксҳои хотиравӣ гирифтанд. пас аз баромадан ба теппаи навбатӣ ва расидан ба ҳамвории каҷобаҳои болоӣ, кӯҳҳои барфпӯш бо тамоми салобату бузургӣ ба чашм намуддор гардид. аслан каҷобаҳо гуфта мардуми таҳҷоӣ ин дарёчаю ҷӯйчаҳоеро дар назар доранд ки шаклҳои гуногун доранд ва воқеан ҳам тамошои онҳо ва тавъамии манзараҳои атроф бо ҷӯи атрофаш сабзазор ба дил фараҳу шодӣ ва ҳаловат мебахшад. ҳарчанд чанде аз ҳамроҳонамон ки мондашудаю аз роҳбалад зуд дар бораи чӣ қадар роҳи мондаи ба кӯлро савол медоданд, дар ин мавзеъ якбора мондагии худро фаромӯш карда ба аксгирӣ пардохтанд. сипас каме дигар болотар рафта мо ба мавзеи деринтизори кӯли Лабиҷай расидем. чӣ қадар зебо! биёндагони азиз, инак ин ҷо мо расидем ба нуқтаи ниҳоӣ хатсайри имрӯзаи барномаи сайёҳии варзишӣ ки ба дараи зебоманзари Ғабируд аниқтараш ба мавзеи Лабиҷай сурат гирифт. ва воқеан ҳам тавре ки ҳоло мо шоҳид мегардем, он ҳама васфе ки дар бораи ин мавзеъ мекунанд ва он маълумотҳое ки дар бораи ин мавзеъ мо ба даст оварда будем пеш аз ба ин ҷо омадан, воқеан ҳам шоиставу арзандаи ба ин ҷо омадан аст ва меарзад ки ба ин ҷо хатсайрҳои сайёҳати экологӣ ва кӯҳию кӯҳнавардиро ташкил дод. пас сайёҳати худро дар ин ҷо давом медиҳем. моро ҳамроҳ бошед.
хурсандии ҳамроҳонамонро ҳадду канор набуд ва дидан замон шефтаи кӯли кабуду кӯҳҳои бузурги барфпӯш гардиданд. лабиҷай аслан кӯли мавсимист ва дар фасли зимистон обаш ниҳоят кам мешавад. замони сафари мо бошад ба давраи серобии кӯл рост омадааст ва ҳоло мо дар шафати ин кӯли бузург шоду масрур сайр дорему акс мегирем. кӯли лабиҷай дар баландии 2076 метр аз сатҳи баҳр дар ҳудуди қариб 1000 метри мураббаъ ҷой гирифта чуқурияш то ба 15 метр мерасад. кӯҳҳое ки кӯли лабиҷайро иҳота карданд ба қаторкӯҳҳои овозадори фон дохил гардида баландияшон қариб 5000 метрро ташкил медиҳад. инҷо мавзеест ки ҳар як нафари бо мақсади сайёҳати экологӣ ва кӯҳиву кӯҳнавардӣ меомада бетаъссуроти нотакрору васфнашаванда ва аксҳои ҷолиб барнахоҳад гашт. дар ин ҷо ҳам сокинон барои шабру рӯз кардан дар вақти чарои чорвок кулбачае сохтанд ки мо ҳам аз он фоида бурдем. мо дар соҳили кӯл дастархон рост карда хӯроки нисфирӯзӣ тамоввул кардем. воқеан ҳам хӯрдани хӯрок пас аз тай кардани роҳи начандон осони кӯҳӣ дар миёни чунин манзараҳои нотакрору афсонавӣ лаззат ва ҳаловати дигар дорад. каме баъдтар вазъи ҳаво якбора тағйир ёфта борон ба боридан шурӯъ кард ва борониҳои гирифтаи мо низ ба кор омад. хатсайри имрӯза аз соати 5 саҳар оғоз кардем ба то деҳаи шӯрпас давоми 3 соат мо омада расидем ва аз шӯрпас хатсайри ҳамин пиёдагардимо сар шуд. то кӯла мо як қисми ҳамин гурӯҳи мо 3 соат баромад, мондагиҳо давоми 4 соат баромадем, омада расидем. манзараш хеле зебо аст. агар дигар манзараҳои ки мо мегардем аллакай ҳама сабзаҳош хушк бошад, инҷа чел ки мебинед ҳама ҷо сабз аст, гулҳои баҳорӣ нав шукуфта истоданд ва манзараи хеле зебо мебошад. ба ман бисёр мақбул шуд ва дар оянда мо ҳаракат мекунем, кӯшиш мекунем қариб ҳар ҳафта ба ҳамин кӯл мо хатсайр ташкил кунем. мо ният доштем ки таассуроти ҳамроҳонамонро аз омадан ба кӯли лабиҷай пас аз расидан ва хӯроки нисфирӯзӣ ҳангоми суҳбат мешунавем. аммо суҳбати мо ҳарчанд зери борон сурат гирифта бошад ҳам яке аз ҳамроҳонамон дигаргунии табиати кӯли лабиҷайро дар ду ҳолат пеш аз борон ва баъди борон чунин васф кард. имрӯз мо бо гурӯҳи ташкилшудаи сайёҳӣ аз шаҳри душанбе ба манаи зебоманзари лабиҷай сафар намудем ва ба ман бениҳоят ин манзараи зебо писанд омад. мо тавонистем ки ин зебоманзараро ҳам бо рӯшании офтоб бинему аксҳои хотирнишин гирем, ҳам бо манаин борони мавсимӣ бо намуди дигари манзараро дигар намуд ва аксҳои хотиравӣ гирифтем. ба ҳамаи дӯстон, рафиқон ва дигарон тавсия медиҳам ки омада аз ин манзараи зебо сайру гашт намуда ва ҳаловат баранд.
саодат яҳёева ки солҳои зиёдест ба намуди варзиши давидан дар минтақаҳои кӯҳӣ машғул асту иштирокчии фаъоли марафонҳои дав ва дави кӯҳӣ мебошад, таъссуроташро дар бораи саёҳати имрӯза чунин баён дошт. Я являюсь членом бегового клуба DAF-TG. Хочу сказать, что я здесь уже второй раз, и здесь прекрасное место. Думаю, что в будущем здесь можно устроить много интересных забегов трейловых для привлечения людей к спорту, также девочек. Прекрасная локация. Здесь очень хороший и воздух, атмосфера. Если учесть, что сейчас в городе очень жарко, это прекрасная возможность уехать от жары, пыли вот в такие прекрасные места, где можно провести время. Также можно сюда и позвать своих друзей, родственников. Также это достаточно удобный трек и даже для детей, у которых есть какая-то спортивная подготовка. Удивительная природа. Пока шли мы сюда, было солнце, потом ветер начался, потом немножко дождь, но сейчас уже идет вовсю ливень, хороший дождик, достаточно прохладно. На то это природа. яке аз ҳамроҳонамон навори барномаи гурӯҳи эҷодии телевизиони саёҳӣ ва ҳунарҳои мардумиро ки соли гузашта аз ин минтақа таҳия шуда буд тамошо кардааст ва тасмим гирифтааст ки дараи ғабируд ва махсусан кӯли лабиҷайро аз наздик бубинад. ба ман 2 рӯз пеш Аки Ҷафар ба шабакаҳои иҷтимоӣ як наворе равона кардан аз телевизиони саёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ. ин яъне ки кӯли лабиҷай буд, ба ман хеле писанд омад. ҳамин рӯз мана бо сайёҳон ба ин минтақа омадем, ба ман хеле писанд омад. яъне ки дар навор дидам, дар ин ҷо бо аспешӣ дидам, як 5-10 баробар бо хеле зеботар аст. чун ки мебинед борон зада истодааст, яъне ки дар ин ҷо ба фикрам нав баҳор аст, сабза дамида истодааст, гулҳо шукуфта истодааст. дар оянда мехоҳам бо худам хайма биёрам, якчанд шабона рӯз дар ин ҷо истироҳат кунам, баъд боз ба Душанбе баргардам. воқеан ҳам тоҷикистон дорои беҳтарин манзараҳои ҳанӯз ҳам кашфношуда мебошад ва зарур аст дар ин росто аввалан онҳоро худ омӯзем ва пас он барои сайёҳон ва меҳмонони хориҷӣ ба таври шоиста муаррифӣ намоем. ҳамин тавр пас аз каме дигар истироҳату фароғат назди кӯли зебои лабиҷай аҳли хатсайр дар пасманзари он аксҳои хотиравӣ гирифта бо як ҷаҳон таассуроти хубу хотирмон баргаштем. ҳамеша дӯстдори саёҳат ва варзиш бошед. ҳангоми бозгашт ва бегоҳ ҳарчанд сабти идомаи хатсайро дар назар надоштем, аммо манзараҳои табиати дараи ғабирудро пас аз боридани борон хеле тозаю пуртароват дарёфтем ва ҳоло ба ҳангоми ғуруби офтоб манзараҳои ин дараи сабзу хуррам ва гулпӯш гӯшае аз биҳиштро мемонд.